Ассалому алейкум дӯстони азиз, созаи назарин саломатиё хубай духтарако. Аксияи калон эълон кардагиян дар бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор. Духтаро нигоҳ кунед, ин амҷа чӣ намуд пижамае ки мебинен, ино ҳамаш бори бо ваян гуанҷуан, бори хитоян, марҳамат, ҳамаша аксия эълон кардагиян 90 сомон. Ина двои катройка чизе ки мебинен 90 сомони качествои беҳтарин. Ина марҳамат духтарако, рақамошон ҳаст. Касе доставка мехоҳанд нависен, доставкатон мекунанд. хоҳен биёен ай пеш бинен борошона, беҳад сифатҳои хуб доранд. Баъд ваёша бинен, моделоша бинен чӣ хушрӯай. Хулас ҳама инами пижамаҳо нархошон 90 сомонӣ. Ҳамаш як нарх. Ира бинен охи 6 фасонай, ҳамаша нархи беҳтарин кати барои муштариё пешниҳод кардагиян дер накунен. Мана хоҳишмандо метавонед нависен шуна, бо суратон мепартоянд, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Иқа бо материалошон хушрӯае наёша. Мана духтаро фасонакан ира бинен на 90 сомон. Фурсат аз даст надода ҳатман омада бинен аз пеш борошона. боварӣ дору маъқултон мешавад духтаро. Ина нигоҳ кунен, тигр ҳастай, инаи модело ҳастай, ҳамаи ҳамино 90 сомонӣ. Футболкаҳо чанд сомон? Ина нигоҳ кунен духтарако, инаи футболкаҳоям сифатҳои беҳтаринан 90 сомонӣ. Баъд медонен иҷада аксияи нижни биллиё, аксияи такфурш рафтестай 5 сомон. Бинен гипюрдор бе гипюр чизе ки мегирен иҷада 5 сомонай. Ина пачкаҳошам ҳастанд. Инам пачкаҳо ҳамашам хеле. Инам ҷа нигоҳ кунен пачкагиҳо чизе ки мегирен 5 сомонӣ. Хулас дӯстони азиз, беҳтарин вариантҳоро пешниҳод кардагиян дер накарда ҳатман ай пеш бо омада бинен. пинюароям ҳастай, пинюарошонам арзонай, ай 45 сомон. Пинюар аз 45 сомон сар мешава. ин нуқтаи савдода бо омада бинен. Баъд нахи костюмчико мепурсанд, аз 50 сомон сар мешава. костюмчико аз 50 сомон сар мешава. Бо духтаро шумо метавонед нависен шуна, сурат мепартоянд, интихоб кунен. такпушои боло чанд сомон? ино аз 10 сомон сар мешава духтаро. марҳамат, барои савдо мегирен, барои хитон мегирен, мисол барои фурӯш мегирен, ҳатман нависен шуна. баъд инчунин ҳаст бо дигар намуд пинюаро. инош чанд сомон? 120, 130, 90 сомон. Инаи намуд пинюаро аз 90 сомон сар мешавад то 120, 130 сомона. Инчунин комплектҳои хушрӯ доранд. комплектотон ай чанд сомон? Ай 35. бинен духтарако, иқа комплектҳои фасон аз 35 сомон сар мешавад. нархи комплекти фасон. баъд иҷада брендови ваёям доранд, фирминиё, финишу дигарош метавонед нависен, бо шумо аниқ кунен нархоша, баъдан метавонед харидорӣ кунен духтарако. дар ҳақиқат ҳам борошона аксияи калон эълон кардагиян, ҳамаша арзон додастан. успед кунен духтарако. ина марҳамат, рақамошон ҳаст, нависен, бо шумода мефаҳмонанд. хулас бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ баст мешавад. бори дигар такрор мекунем. бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатора, яъне нуқтаи савдо. ина марҳамат, нависен, бо хучонкати ҳам суҳбат шавен. хайр, саломат бошен. шобинани азиз, ина марҳамат бо аксияи калон рафтестай дар нижни биллиё. марҳамат, нигоҳ кунен, ҳамаш 5 сомонӣ. распродажа шудагиай 5 сомон. инамиҷа пакето дадиден, ҳамаи ҳамино 5 сомонӣ ай донаш. бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатора иҷа. хоҳишмандо такпушои боло бошад, аз 10 сомон сар мешава нархошон. нависен, бо шумода мефаҳмонанд.